салом ва рӯзатон ба хайр бошад бинандаи азиз. барномаи навиди бомдодӣ аст ки бо охирин хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳон аз студияи душанбегии радиозодӣ тақдими шумо мешавад. Соат дар душанбе 11. нахуст нигоҳе мекунем ба сархати хабарҳои имрӯз 11 август. DHL дубора ба фаъолият оғоз мекунад. аз снайпер то Калашников, Кумаки Русия ба Тоҷикистон ва тавсифи раиси Кумитаи ҷавонону варзиш аз шароит барои варзишгарон дар Тоҷикистон. почтаи DHL ширкати байнулмилалӣ дубора фаъолияти худро дар Тоҷикистон оғоз намуд. Ин почта соли 2017 ба далели гӯё ҷавобгӯ набудан ба талабот аз ҳаққи кор дар ҳудуди Тоҷикистон маҳрум шуда буд. намояндагони ширкат чунин рафтори Тоҷикистонро нодуруст шумурданд ва вокуниши сокинони баъзе кишварҳои ғарбӣ асосан манфӣ буд. Як масъули почтаи DHL ба Азия Плюс хабар додааст ки хадамоти алоқаи Тоҷикистон ба онҳо иҷозаи дубораи кор додааст ва онҳо шуруъ аз 1 август ба фаъолият оғоз карданд. Ба гуфтаи манбаъ, ҳоло ба ин ширкат аз хориҷа мутахассисон омаданд ва кормандонро 2 ҳафта омӯзиш медиҳанд ва фаъолияти ояндаи худро дар асоси стратегияе ки пештар дар Тоҷикистон ба роҳ монда буд идома хоҳанд дод. Яке аз шартҳои ҷониби Тоҷикистон ин будааст ки поштаҳои байналмилалӣ танҳо бо хидматрасонӣ дар Душанбе ва Хуҷанд маҳдуд нашаванд ва номаҳо ва бастаҳои мардумро ба ноҳияҳои дурдасте ба мисли Кӯҳистони Масчоҳ ва Мурғоб низ расонанд. пештар намояндагони ширкатҳои байналмилалии муросилотӣ ишора карда буданд ки хадамоти алоқа барои сабти дубора шартҳое гузоштааст ки иҷрояш номумкин аст, аммо ҷузъиёташро ошкор накарда буданд. ба пойгоҳи низомии 201 Русия дар Тоҷикистон силоҳи нав ворид карда шуд. дафтари матбуотии бахши марказии ҳарбӣ менависад: арсенали низомии пойгоҳ бо навтарин силоҳи нави Калашников АК-12 ва тапончаи Яригин таъмин шудааст ва сарбозон ба ҷои тапончаи Макаров истифода хоҳанд кард. илова бар ин ба хизматчиёни ҳарбӣ снайперҳои АСБКМ ва системаи мушакии зидди ҳавоӣ верба супорида шуд. Яриқҳои нав ҳангоми тамринҳои бузурге ки аз 5 то 10 август дар машқҳои ҳарб майдон гузаронида шуданд озмуда шуд. дар ин тамринҳо беш аз 2500 низоме аз Русия, Тоҷикистон ва Ӯзбекистон ширкат карданд. қаблан низ Русия ба ин пойгоҳаш барои тақвият мошинҳои пиёданизоми навтаринро ворид карда буд. Тоҷикистон дар доираи барномаи ковакс боз 129,000 вояи ваксини AstraZenecaро дарёфт кард. дафтари ЮНИСЕФ дар Тоҷикистон дар саҳифаи фейсбукии худ хабар додааст ки ҳукумати Шветсия ба Тоҷикистон ваксинаи AstraZeneca фиристод. бар асоси ин хабар вазорати тандурустии Тоҷикистон 128,640 воя ваксини AstraZenecaро қабул кард. ба ҳукумати Шветсия ва инчунин ба кишварҳои узви Иттиҳоди Аврупо барои саҳми онҳо дар мубориза бо пандемия дар Тоҷикистон миннатдории худро баён мекунем омадааст дар хабар. бар асоси қарори истоди муқобила ба коронавирус гирифтани ваксинаи зидди COVID-19 дар Тоҷикистон барои шахсони аз 18 сола боло ҳатмӣ мебошад. сокинони Тоҷикистон барои гирифтани ваксинаи зидди коронавирус чандон шитоб надоштанд, аммо ҳоло зоҳиран аксарият зарурати имкониро дарк намуда ба ҳатмӣ будани он мухолифат намекунанд. ҳарчанд онҳое ҳам ҳастанд ки аз иҷборӣ шудани маъракаи имгузаронӣ норозиянд. рӯзои охир шумори гирифторон ба нави делтаи бемории COVID-19 дар Эрон афзоиш ёфтааст. рӯзи 9 август мақомоти Эрон эълон карданд ки дар як шабона рӯз ба камияш 588 нафар бар асари ин беморӣ ҷон бохта 41,000 кас мубтало шуданд. ин омор дар ҳоле эълон шуд ки тибқи иттилои расонаҳои мустақил шумори воқеии қурбониёни COVID-19 дар Эрон аз 2 то 3 баробари омори расмӣ аст. Муҳаммад Ризо Зафарқандӣ, раиси созмони низоми тиббии Эрон, рӯзи 9 август ба бештар будани
кардани омори воқеи гирифторони COVID-19 таъкид кард ва гуфт дар ин бора касоне бояд посухгӯ бошанд ки монеи вуруди ваксинаҳо шуданд. ин омор ва ахбор аз вазъияти буҳронии Эрон дар ҳоле нашр мешавад ки ҳам мақомоти мазҳабӣ ва ҳам мақомоти расмии он кишвар ба баргузор кардани маросими вижеи моҳи муҳаррам исрор доранд ва фақат бо риояи чораҳои беҳдоштӣ дар ин гуна маросим таъкид мекунанд. роҳбари ҷумҳурии исломии Эрон чанд моҳ пеш эълон кард ки воруди ваксинаҳои амрикоӣ ва бритонии зидди COVID-19 ба Эрон мамнӯъ аст. ӯ гуфта буд бояд дар дохили Эрон ваксина тавлид ё сохта шавад, аммо бо гузашти чанд моҳ ҳанӯз ҳеҷ як нави ваксинаи дохилӣ хабар нест. мақомоти вазорати тандурустии Эрон дар ин муддат бепарвогии сокинон нисбат ба муқаррароти беҳдоштиро сабаби асосии гирифтории ба коронавируси нав дар ин кишвар гуфтанд. ба қавли онҳо мардум нақши ҳукуматро дар ташвиқ ва маҷбур кардани сокинон ба хонанишинӣ нодида гирифтанд. абдулло раҳмонзода раиси Кумитаи кор бо ҷавонону ва варзиши назди ҳукумати Тоҷикистон варзишгарони кишварро бо иди касбиашон шодбош гуфта барои бархе унвонҳои варзишӣ додааст. дафтари матбуотии ин кумита менависад дар рӯзи варзишгарон ки ҳамасола 10 август таҷлил мешавад имсол бо баргузории ҳамоиши бузург таҷлил шуд. абдуллозода аз шароитҳои инфрасохторию ташкилӣ барои варзишгарон дар Тоҷикистон тавсиф карда гуфтааст ки варзишгарони тоҷик барои баланд гардидани нуфузу эътибори ватан саҳми арзандаи худро мегузоранд. Тавсифи раиси Кумитаи дар ҳолест ки чанд рӯз қабл варзишгарони Тоҷикистон дар бозиҳои 32-уми тобистонаи олимпӣ натавонистанд медал ба даст биёранд ва аз кишварҳои собиқи шӯравӣ ва Осиёи марказӣ танҳо Тоҷикистон натавонист медал бигирад. дар пайи ин кор барони шабакаҳои иҷтимоӣ пешниҳод карданд ки барои натиҷаҳои ғайриқаноатбахши варзишгарони тоҷик дар Олимпиадаи Токио 2020 шахсони масъул роҳбарони Кумитаи ҷавонону ва варзиши Тоҷикистон, Кумитаи миллии олимпии кишвар, Федератсияи дахлдори миллии варзишӣ ва сармураббиёни дастаҳои мунтахаби ҷумҳурӣ аз вазифаашон истеъфо диҳанд. созмони милали муттаҳид дар як гузориши ҳамасолаи худ Тоҷикистонро аз миёни кишварҳои хушбахт дар мақоми 78-ум ҷой додааст. индекси хушбахтӣ нишондиҳандаҳоро ба мисли некуаҳволӣ, маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба сари ҳар сари аҳолӣ, давомнокии умр ва сатҳи фавт, амният, озодиҳои шаҳрвандӣ, субот, фасод ва ғайра ба назар мегирад. ба ин тартиб Тоҷикистон дар радабандии хушбахттарин кишварҳо аз Қазоқистону Қирғизистон ва Ӯзбекистон ақиб мондааст. Қирғизистон низ дар ин масъала аз Тоҷикистон вазъи беҳтар дошта дар мақоми 67-ум ҷой гирифт. дар ҳамин ҳол аз миёни кишварҳои собиқ шӯравӣ Литва ва Эстония хушбахттаринҳо арзёбӣ шуданд. Русия дар ҷои 76-ум қарор дошт. дар гузориши имсола инчунин таъсири пандемияи COVID-19 ба некуаҳволии инсон баррасӣ шудааст. бар асоси таҳқиқоти умумии ҷаҳонии Галап дар соли 2020 сатҳи эҳсосоти мусбӣ дар одамон тағйир наёфтааст, аммо эҳсосоти манфӣ аз қабили стресс, ғамгинӣ, изтироб қариб 10% афзоиш ёфтааст. дар шаҳри Қарағандаи Қазоқистон рӯзи 10 август ҳукми Ержан Габдулин судияи додгоҳи иқтисодии вилояти Қарағандаро эълон карданд. додгоҳ ӯро бо айби порагирӣ 9 сол зиндонӣ кард. ҳамроҳ бо судия ҳуқуқшиноси ширкати Оливия Елена Кантерскрипкина ҳам зиндонӣ шуд. додгоҳ гуфт судия аз Кантерскрипкина 10,000 евро ва 3 миллион танга пора гирифтааст. Кантерскрипкина бо айби порадиҳӣ 3 сол зиндонӣ шудааст. тафтишот гуфт ҳуқуқшинос аз судия Габдулин хостааст ки қарори додгоҳро ба фоидаи ширкати Оливия ҳал кунад. ҳуқуқшинос талош дошт натиҷаи озмуни хариди давлатӣ барои сохтмони манзили зистро ба фоидаи ширкати худ ҳал намояд. Габдулин барои ин кор пора талаб кардааст. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан, фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред. бахши як рӯзи таърихро ҳамкорам Хиромон Бақозода тақдиматон мекунад ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихӣ дар рӯзи 11 августро фаро мегирад. дар Тоҷикистон аз августи соли 2019 барои сарпечӣ аз табобати бемориҳои сироятии мисли сил ва вируси завфи масунияти бадан спид ҷазо муқаррар шуд ки то 1650 сомониро ташкил медиҳад. чунин чора ба қавли мақомот пеши роҳи паҳншавии беназорати бемориро хоҳад гирифт. дар Тоҷикистон беш аз 7000 нафари олуда шуда ба спид, 10000 гирифтори сил таҳти назорати тиббӣ ҳастанд. 11 августи соли 2008 Расул Боқиев дар Олимпиадаи Пекин дар вазни то 73 килограмм дар бахши ҷудо соҳиби медали биринҷӣ гардид.
дар 16 соли ширкати варзишгарони тоҷик дар олимпиадаҳо ин нахустин медали як намояндаи тоҷикистон будааст. бонки миллии тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 11 август чунин эълон кардааст. бинандаи азиз, ин буд хабару гузоришҳои тозаи тоҷикистону ҷаҳон ки дар барномаи Навиди бомдодӣ тақдиматон шуд. умедворем рӯзи хубе хоҳед дошт. худро эҳтиёт кунед ва худо нигаҳдоратон.